Рашт яке аз пурасрортарин ноҳияи табиию сайёҳии Тоҷикистон. рушди бо суръати самтҳои афзалиятноки ин гӯшаи дурдасти ҷумҳурӣ. туман сари ҳар қадам, роҳи ҳамвору ноҳамвор то қуллаҳои барфпӯш ва чашмаю шаршараҳои нотакрори кӯҳӣ. дара ба дара олами вуҳуши ғайриоддӣ, аз пои тозии кӯҳӣ ва аз шикоргоҳи нахчир роҳ то кони ангишти Назарайлоқ. дар ин мавзеъ санаи 10 июли соли 1949 як фоҷиаи ниҳоят мудҳиш ба вуқӯъ пайваст кард. асрори шаҳри гумшудаи ҳоид ва роҳҳои афсонавию экстремалии дараи Камароб. ватани гулмоҳӣ ва сири асали хуштами кӯҳӣ. урфу одат, таърих, фарҳанг, расму оин, табиати гуворо, ҳунару ҳунармандӣ ва дигар суннату асрори рашти бостонӣ рӯзҳои наздик дар Travel Show қадам ба қадам аз равзанаи ҷаҳоннамо манзури шумо.